Гӯшум кун ва амира бидон, ки дар чӣ ҳолате ҳастӣ, дар куҷое ҳастӣ. Ҳаст одаме, ки тура дӯст медорад, ай худиштам зиёд, ай турам зиёд, ай ҷонуштам зиёд. Зодрӯзат муборак, э беҳтарин касм. Зодрӯзат муборак, э қалбу ҳам нафасм. Бигзор нохушиҳо ҳеҷ вақт давр назананд дар гирдат, бигзор ғам набошад дар ягон ҷои тақдират. Чӣ орзуе дорӣ, худо амалӣ шава, дарду ғаму ашкама ва қатъи ту қаҳрӣ шава. Барои орзуҳои марам дуо бикун, ҷонум турам, ки орзуи ма амал шидани орзуҳои туй. 18 январ мада беҳтарин каса ҳадя кардак, мехом вай қатъин боша басай. Касе ки шида тонистак тамоми ҳастим, касе ки қатъин буд рӯзои мастиву пастим. Рости ман миннатдонестум ай рӯзи 18, зеро ки медона ирӯз тавлид шид чанд каси дига. Ман ай худованд миннатдорам, ки имрӯз тура ба дунё оварда, баъд мора кад ҳамчун пара. Бадай ту миннатдорум ай осмон то замин, ки мара ҷо додӣ ҳам дар дилу ҳам зиндагит, ки вақтҳои зиқим метавонӣ ту хандонда. Ман худма бе ту ҳис мекунам мисли дандондард. Ба фикрум, ба и гапам хушрӯ фаҳмидӣ мара, барои худу чашидаи маззаи дандон дардам. Аз зиндагӣ ман тасаввур намекунам бе ту дар ягон ҳолат, ман асло даст аз сар наметам. Агар бутонам, ханда ҷаҳона пешат меёрам, ман ба хотири ту ба ҳамаи кор тайёрам. Агар бутонам, ғамои тура дар худ мегирам, чизе шава нашава, то абад мемонӣ дар дилам. Ман намегум, барои ма ай осмон ситора биёр, ман намегум, мара хушбахт бикуну бриллиантам биёр. Ман фақат мехоҳам ҳама вақт бимонӣ ту қатима, ки фақат дар ту мебинам хандаву хушбахтима. Зодрӯзат муборак, э беҳтарин касм. Зодрӯзат муборак, э қалбу ҳам нафасм. Бигзор нохушиҳо ҳеҷ вақт давр назананд дар гирдат, бигзор ғам набошад дар ягон ҷои тақдират. Чӣ орзуе дорӣ, худо амалӣ шава, дарду ғаму ашкама ва қатъи ту қаҳрӣ шава. Барои орзуҳои марам дуо бикун, ҷонум турам, ки орзуи ма амал шидани орзуҳои тай. Ту ҳеҷ вақт наме